инак тамошабинони азиз, каталоги мо боз ҳам нав шуд ва дар ин каталог чун ҳамешагӣ компания ҳама вақт фикри мо занҳое ки дар хона нишаста бо фарзандони хурдсоли худ, албатта бефарзандон зиндагӣ маъно надорад, лекин дар ҳамаи ҳолат компания кори моро осон мекунад. имрӯз фарзандое ки пад рост ки дар синни соли 13-14 қарор доранд, мо метарсем ки иҷозат диҳем ки стиральни машина гирён кунанд. шумо тамоман натарсед, апаухарои меҳрубон. ина компания листавои порошок барои фарзандоу мо шумо бировард ки бе ягон зиёну зарар метавонанд ки стиральни машинара имрӯз гирён кунанд. ира ба чашми кам шумо набинед. инаш бошад барои шустушӯи полҳо, плитаҳои причёрк, روغن و چیرکی بالای لینونیل کافل انا زردی بالای کافل مامنتال نه توپ توزای خشرو میکنه. هر دی نرخوشون 1200 روبل. شخصانی که از 21 اپریل تا 10 مای در شرکتی با نفوذی فابرلیکی، یکی از بقوترین شرکت ها در تمام جهان رفته ایستاده است، شرکتی فابرلیک است. мана марҳамат апа харош мо метонем ки номнавис шавем, перви шахту нагзарен, ё ин ки регистратсия шуден каталоги гузаштаву ҳоли перви шахтуна нагзаштем, шумо метонед перви шахтуна 1500 рубл дагзарен, тоҷики кати 230 сомон, 1 рубл 1 дирҳамда анамин 1200 рубла бигем 130 сомона маҳсулота дастрас кунед. ҳама вақт мегум дар зиндагӣ то риск накунед ки кори мо риск нест, просто интихоб карданай ва ширини лаззати зиндагии худро пай бибаред, аз ин лаҳзаҳои зебои зиндагӣ ҳаловат бибаред. ҳамаи шуморо дар командаи худам интизорум. марҳамат ба рақамҳои экран буда муроҷиат кунед ва шумо прямой дар командаи ма меғалтед. нури дида тоҷи сар.